Субҳ ба хайр, кадбонуони азиз! Ба канали Кулчақанд хуш омадед. Ин субҳ тарзи таҳияи як кулчақанди хеле хушмазза бо номи лелакро пешниҳод мекунам. Умедворам, писандатон меояд. Ташаккури зиёд. Тарзи таҳияи хамири кулчақанд: ним паймона шир, ним паймона равған, 200 грамм маскаро дар шоҳкоса мегирем ва дар рӯи оташи паст мегузорем 2-3 дақиқа, то маска пурра об шавад. Баъдан мегузорем, каме сард шавад ва ба он як бастаи хамирмоя, 4 паймона орд ва намак дар нӯки ангушт илова мекунем ва хамирамонро мехелем ва мегузорем, то 40-45 дақиқа хамирамон бирасад. Хамир аллакай расидааст, омода шудааст ва акнун кулчақандҳоро дуруст мекунем. Барои ин каме аз хамирро гирифта, хуб кулула мекунем ва баъдан барои дуруст карданаш ман аз лаълича истифода мекунам, яъне ягон зарурияти асбоб нест. Хамир бисёр нозук аст ва ба он орд ҳам задан дар кор нест ва сирри бомаззагиаш ҳам дар ҳамин аст. Ва акнун баъди тунук кардан онро ба шакли рул тоб медиҳем, каме тоб медиҳем ва инҷо андозаи ҳар як кулчақанд бояд ба андозаи ангушти кӯчаки мо бошад, яъне номаш ҳам аз ҳамин аст: лелак, яъне ангушти кӯчак. Тафдонро ман қаблан гарм кардам. Акнун кулчақандҳоро ба муддати 15 дақиқа дар ҳарорати 200 дараҷа дар тафдон мепазем. Кулчақандҳо омода шуданд ва акнун қисмати аз ҳама муҳими кулчақанд ин аст, ки гарму гарм ин корро бояд зуд кунед. Гарму гарм ба болои кулчақандҳо пудрашакарӣ мепошем. Чӣ қадар пудрашакарӣ бештар бошад, хубтар аст, то ки дар гармиаш кулчақанд пудрашакариро ба худ кашида мегирад ва ҳам хушмазза ва ҳам бисёр резонак мешавад ва сирри бомаззагиаш ҳам ҳамин аст. Яъне ин корро дар гармии кулчақанд агар накунед, баъди сард шуданаш дигар пудрашакарӣ ба он намечаспад ва он қадар хуб намеояд. Ва ҳатман кулчақандҳоро то каме зард шуданаш дар тафдон нигоҳ доред, яъне аз ҳад зиёд сурх нашаванд. Ва хуб омода шудаанд.